Один человек подключился. Духтарои азиз, эфир кати поделиться кунед ссылкаи эфир кати барои ҳама дида даромаданаш. ваалейкум салом хоҳари азиз. ана 15 нафар шудан. Ассалому алайкум гулдухтарони зебо. Рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад. Хуш омадед ба канали мо, ба эфири имрӯзаи мо. Мехостам оиди ҳамин кори ширкати атомӣ камтар маълумоте ки то чӣ андоза медонам ба шумо маълумот диҳам барои навичокон ва барои онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд, мехостам барои онҳо ҳам маълумот диҳам. Марҳамат духтарои азиз, ссилкаи канал кати поделиться кунед, то ки бисёриҳо донанд ки эфир сар шудагӣ дар омада саволҳои худашона нависанд. Ва пешакӣ мегӯям ки духтарои азиз, саволҳо оиди маҳз ҳамин оиди ширкати атомӣ, оиди ҳамин оилаи мо, берун аз ин саволҳо нашавад. Духтарои азиз, илтимос аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам. ана 54 нафар шуданд. Так, салом апаҷон. ваалейкум салом. Ассалом, чӣ ба Саидаи намехоҳам ҳамин мавзӯъ гап задан. Так, я дома сижу, живу в России. Откуда мне найти человека, чтобы зарегистрироваться? Пишет Ядрова Мария или Марьям. Девочки, укажите номер телефона, кто будет регистрировать. Или мой номер телефона, девочки с моей команды. Онҳое ки духтаро ҳаминҷа савол досодианд ки чӣ хел мо регистрация кунем ширкати атомӣ ва гуфта. Так. Салому алейкум апаҷон. Ваалейкум салом. Духтаро, ман гуфтам ки ҳамин оиди кори ширкати атомӣ фақат савол шавад. Илтимос. Ассалому алейкум. Шумо аз кадом шаҳри Тоҷикистон? Ман аз ноҳияи Ашт, аз райони Ашт, аз худи Ашт ҳастам, аз деҳаи Ашт ҳастам. атомӣ ба пеш. Так, апаҷон Саида ин бо ҳамин тема. Духтаро дар бораи кор савол ҷавоб кунед. Бахшиш аз ҳар яки шумоён. Бале, ана многодетная мама беҳад дуруст гуфтан. Так. Бале, биёед ҳамин дар бораи фақат ҳамин мавзӯи ҳамин атомӣ, мавзӯи зиндагӣ, ҳаёт гап занем. Так, салому алейкум. духтарои азиз, акнун онҳое ки дар бораи ҳамин атомӣ маълумоти пурра намедонанд, ширкати атомӣ ин ширкати кореягӣ аст, духтарои азиз. Ва 3 сол, хато накунам агар 3 сол шудааст ки дар ҳамин Россия уже дар Россия уже кушода шудагӣ ва активна маҳсулотоша харидорӣ мекунанд, кор мекунанд. вақте ки ба ширкати атомӣ регистрация мешавед, ана ҳамин шумо ҳастед, вы навиштагӣ шумо ҳастед. Шумо дута линия мекушоед, дута ветка, левая ветка и правая ветка. баъд ана инҷа степ навиштагӣ. Степ чист? Вақте ки шумо ҳамин суммаи муайян ба маҳсулота харидорӣ мекунед ҳамроҳи командатон, ана ҳамин степ ном мешавад. степ ном дорад. Яъне масалан аз ҳарду тарафатон 300 000 бал кардагӣ бошед, аз ҳарду линиятон, ана ҳамин маҳкам кардани степ мешавад. Як степа маҳкам карданаш 300 000 мешавад, духтаро. баъд баъзеҳо мегӯянд ки 300 000 иқадар бисёр. барои чӣ бисёр? Ҳамин ширкати атомӣ балҳояш 1000 кати муаррифӣ мешавад. Яъне 2000 рубл ба шумо метавонед 12 000 бал харидорӣ кунед. ина аллакай 12 000 бал бошад, 12 000 бал бошад. зарб мекунем масалан 10 ба. ин аллакай уже 120 000 бал мешавад. 20 000 рубл ба харидорӣ кунед агар 120 000 бал мешавад. барои ҳамин камтар аз ҳаминаш натарсед ки ин барои чӣ қадар зиёд гуфта. баъдан
дута левая и правая ветка, дута веткава одам регистрация мекунед. Ана ман масалан омадам Шаҳноза регистрация кардам ва Мағфирата регистрация кардам. Мағфират кати Шаҳноза, анами тарафи чапам ба Шаҳноза, тарафи ростам ба Мағфират. Мағфират кати Шаҳноза дуттаги одам оварданд. Сарвиноза оварданд, Фаризая оварданд, баъдан Азизая оварданд ва Анорая оварданд. Ино боз дуттаги одами дигар. Ҳамин кати ана ина бинед охир ба бесконечность мешавад. Бе охир уже одам бисёр мешавад. Ва маоши мо аз рӯи чӣ зиёд мешавад? Аз рӯи ба кор даъват кардан, маҳсулоти ширкати Атомия муаррифӣ карда, ана ҳамин гуна мо маош мегирем. Ширкати Атомӣ, духтаро мисол баъзеҳо мегӯянд ки ин ширкати Атомӣ маҳсулотҳои ҳаром дорад, ин хел не, духтарои азиз, маҳсулотҳо уже мусулмонҳои зиёд истифода мебаранд. Ҳаминоя уже ба назар гирифта тарафи ҳамин Доғистону тарафи Тоҷикистон ва ҳамин аҳолии Россияам бисёртар мусулмонҳо истифода мебаранд. Ҳаминоя ба назар гирифта бисёр маҳсулотош уже ҳамин ваи гов кати уже сохта мешавад. Мисол свинина кати неву, говядина кати сохта мешавад. Мисол барои наращивани хряш, барои устухонҳои пайваст мекардаги хряшҳо ҳаст ку, барои ҳаминам уже аз гӯшти гов истифода мебаранд, аз равғани гов, аллакай свинина истифода намебаранд. Ва сертификати ҳалол уже гирифтагӣ ҳамин ширкати Атомӣ. Ба ҳамин хотир ҳамаи ширкатҳо ҳам ҳаст, маҳсулоти ҳам ҳаром ҳаст, ҳам маҳсулотҳои ҳалол аст. Ва мисол уже мегӯянд ки ана ин мусулмонҳо мумкин не, ана ин мумкин гуфта, иҷозат гуфта. Барои ҳамин натарсида метавонед маҳсулотоша дастрас намоед. Барои онҳое ки дар бораи кор боз маълумоти пурра гирифтанианд, барои ба командаи мо ба ширкати Атомӣ номнавис шуданианд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран нависед, духтарои азиз. Номеротонро нависед, духтаро, номерои мана нависед. Так, хемохем чанд сумай? Хемохем 8000 рубл. Россия ва 8000 рубл. Тоҷикистон расти гап намедонам, духтаро, барои он ки ман курс ҳисоб кардан дар кор ба фикрам ё чӣ бошад, лекин медонам ки 8000 рубли русӣ. Россия ва хемохем. Так, алол ҳаст ки Доғистон кор мекунам, Фаберлигдам, Дагестану, нафаҳмидам, Шоҳрух Таҷи навиштагӣ. Так, хемохем фоида дорад, ҳа? Дилам. Хемохем беҳад ин баъде ки гардиши хуна хуб мекунад, аз организм ҳамаи шлакҳоя мебурорад. Вақте ки асосан ҳар як инсон мисол аз чӣ вобаста саломатиаш? Аз фишори хун, аз ҳамин хун, гардиши хун, дил, ана ҳамин чизоя ҳамаша кор кардани ҳамин дила, мисол аз организм ҳамаи шлакҳоя мебурорад. Вақте ки хуна тоза мекунад, намин чизоя роляша бозӣ мекунад ами хемохем. Так, акнун ҳозир хонам кани саволотона. Морам кор мекунем дар ширкати Атомӣ беҳтарин. Хуш омадед апаи мавҷуда. Духтарое ки нав пайваст шудан, хуш омадед ҳаматон. Так, апаи мавҷудаҷон, беҳтарини шумо. Салом ҳамава духтаро. Так. Так. Духтаро, акнун саволотонро нависед. Оиди кор, оиди номнавис шудан. Так, ягон баъд барои глас манба тавсия диҳед аз Атомӣ. Ҳаст баъд нависед рақамҳои баъди эфир, рақамҳои телефонӣ манба нависед, ман тавсия медиҳам. Лютеин ҳаст барои чашм, барои зренияи чашм. Мисол баъзеҳо касалии бемории чашм, катаракта, глаукома, ана ҳамин чизое доранд. Баъд кӯдакҳои майда близару кас мегӯянд, дальназор кас мегӯянд, аз наздик мебинад, аз дур намебинад. Ана ҳамин хелиҳова ҳамин доруе ки баъде ки лютеин гуфтам, ана ҳамин беҳад фоидаовар. Мисол пурра лечения накунадам, временно муваққатан ҳамин чиза блокировать мекунад. Касалӣ афзоиш намекунад, беморӣ афзоиш намекунад, блокировать мекунад.
барои ҳамин духтаро баъдан дар атомӣ боз витаминҳои гуногун ҳаст барои устахон, барои кӯдако калсий дорад дар таркибаш, беҳад витаминҳои беҳтарин дорад, ки дар ҷаҳон уже дар тамоми дунё эътироф шудагӣ аст. Так ман менависам. Так духтарои азиз, оиди кор саволотона марҳамат саволотона диҳед. баъд группаҳо ва поделиться кунед духтаро. Ягон кас фаберлик ҳаром нагуфтааст. Марҳамат кор кунед. Ягон кас шумова ягон гап дар бораи фаберлик нагуфтааст. Ин худатон гапа мебуроретон, бо худатон хулоса мебуроред. Ман ҳайрон мешавам баъзе одамова. Просто ин коратон кати уровень своего воспитания показываете. Тарбиятон то чӣ андоза паст будагиша нишон медиҳед. Ман намехоҳам ягон каса унижать кунам, оскорблять кунам, лекин просто до этого доводите. Дар кор не ҳамин гапо. Так Зайниддин Каримов навиштан. Ман мехоҳам бо шумо кор кунам. Духтарои азиз, рақамҳои телефони манам ҳаминҷа монед. Марҳамат нависед, кор мекунем. Роҳила Бону салом, Рудобава алейкум салом. Як медонед духтаро, русо як мақола доранд. Ты мне скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Бо моҳ шинӣ моҳ шавӣ, бо дек шинӣ сиёҳ шавӣ ҳастку. Ҳамин одамое ки ҳаминҷа омада ҳамин хел гапое мезананд, ваёям айнан ҳамин хел ҳастанд. Барои ҳамин ин гапо мана нисколько не обижает, нисколько не оскорбляет. Кич хел ҳаст, ҳама уже медонад, ҳама уже фаҳмид. Ман ягон каса якунолба заданиам набудам, и намезанамам. Ин чиз ба ман хоса нест. Қати ягон кас баҳс кардану какой-то батл вести. Дар кор не ҳамин гапо. Так, правильно, апаҷон. Не аҳамият наметиҳам. Оля навиштагӣ. Ана ҳамин хел духтарои азиз. баъди номнавис шудан ба ширкати Атомӣ оиди заказо мепурсед. Шумо метавонед 2000 рубл кати аллакай кабинетатона активировать кунед духтарои азиз. Аллакай 2000 рубл ба харидорӣ мекунед. Ҳамин кати 6 моҳ пас метавонед харидорӣ кунед. балотон намесӯзад, балои шахситон намесӯзад духтаро. Ҳамин кати шумо ҷамъ мешавад, непассивный доход мешавад барои шумо. Бало ҷамъ мешавад ва аз рӯи ҳамун балои худатонам шумо метавонед маош гиред. Ки чизе хоҳад гӯяд духтарои азиз. Ман фарзанди ягон каса, боиси ятим мондани ягон фарзанд нашудам. Набарот ман кӯдакое ки дар кӯча мондагӣ ман гирифта ба воя расонда истодам. На ин ки дидаву дониста кӯдаки ягон каса ятим кардагӣ бошам. Чӣ хеле ки мегӯянд сағира кардагӣ бошам. Ана ин хел одамо пагоҳ ҷавоб метиҳад. Барои ҳамин ман ҳайрон мемонам баъзе одамове ки баромада мана эфир мекунад. Ту рафта тарбияи фарзандат кати машғул шав, ки кӯдакот вақти ту айшу ишрат кардан ба кордзанӣ мекунанд, якдигараш ба корд мезанад. Ман иное ҳамаша хаппам. Ман ҳеҷ чӣ гуфтагӣ нестам. Манам бисёр чиза медонам, лекин мегум ку это не мой уровень, не моего уровня воспитания. Барои ҳамин намихе гапое гап назанед. Ҳамин темаи аз тема набуроем, аз мавзӯъ набуроем. Ҳамин мавзӯи Атомӣ. Так. Апаҷон аз сар нақл кунед, ман нав даромадам. Хоҳари азиз, эфири мо оиди ҳамин ширкати Атомӣ барои духтарои командам, барои онҳое ки ба командаи мо номнавис шуданӣ ҳастанд, ба ширкати Атомӣ номнавис шуданӣ ҳастанд, барои ана ҳамин мавзӯъ эфири мо. Марҳамат дароед. Ба рақамҳои дар охири эфир ман рақамҳои телефонима закреплено мекунам. Марҳамат саволотонро нависед. саломат бошед хоҳарони азиз. Так. ва баъдан духтаро ҳозир дар бораи
духтаро бо як чизи муҳим, дина ман дуюм степама маҳкам кардам. Дина духтаро дуюм степама маҳкам кардам ва беҳад хурсанд ҳастам ва барои шумо ҳам тавсия медиҳам. Ина на инҷа даход 1200 рубле за степ. Масалан 300 000 ба якта степатона маҳкам мекунед, 1200 рубл шумова лични кабинетатон ба мегузарад. Аз дуюм линиятонам 1200 рубле. Баъдан балои шахсии худатон вақте ки 300 000 шуд, аз балои шахсии худатонам 1200 рубле мегузарад, духтаро 1200 рубл мегузарад. Ва ин чизоя, духтаро, ин пула шумо метонед продукция кати не, ҳамин живими дингами, пули зинда кати, ҳамин хел пул кати метонед мегиред. Ва баъдан оиди бисёриҳо мегӯянд ки мо детский пособие мегирем, атоми ва ИП. Духтаро, шумо метонед ИП кати не, самозанятост кати, документатона тоғрӣ кунеду зарплатаотона гиред. ИП лозим не. Ин касе агар ин информация додагӣ бошад шумова нодуруст гуфтагӣ, шумо метонед самозанятост кати гиред зарплататона. ва алейкум салом. Шаҳоб Ғафуров навиштагӣ. Ман аз Санкт-Петербург. Хуш омадед. инҷа бисёриҳо аккаунташон номи фарзандошон кати, номи шавҳарошон кати. Ба фикрам барои ҳамин номои мужскии имена. Так, якум бор медарои чанд пул месупорӣ? Якумин маротиба вақте ки ҳамин ширкати атомива номнавис мешавед, духтаро, регистратсия тамоман бепул аст. Ман медонам ширкатое ки платная регистратсия дорад. Мисол ҳозир намегӯям кадом ширкато, лекин як вақто ман бисёр ширкат ба кор кардагӣ ҳастам. Як коркардагӣ не буд, барои худам маҳсулот харидорӣ кардагӣ. Платный буд, пулакӣ буд, лекин ширкати атомӣ бепул. Якумин маротиба регистратсия мешавед. Агар хоҳиш дошта бошед, метавонед 2000 рубл ба кабинетатона активировать кунед. Яъне метавонед 2000 рубл ба спирулина харидорӣ кунед, ки ин спирулина аз гиёҳҳои баҳрӣ сохташудагӣ беҳад барои тоза кардани организм беҳад фоидаовар. Онҳое ки вазни зиёдатии партофтанӣ ҳастанд, спирулина чойҳои беҳтарин дорад, беҳад фоидаовар. Метавонед ҳаминоро дастрас кунед. Ҳамин кати кабинетатон актив нашуд, шумо тӯли 6 моҳ метавонед ягон чи харидорӣ накарда ҳамин хел команда созед. Одам ҷамъ кунед, команда созед, кор кунед. Так, духтарон нависед, ҳамкорӣ мекунем. Нависед, духтаро, онҳое ки хусусан ҳамин духтарои ширкати атомӣ беҳад духтарои ҳамашон активне ҳастанд. Бисёри ҳамин ҳозир 3 команда ба фикра манам инҷа ва даромадагӣ эфири манба беҳад духтарои активне ҳастанд. Нависед, мо ҳамамон спонсорамон як, спонсори ҳамамон хусият. беҳтарин ҳамин видеотона записаш дар ютуб мемонад. Бале, ман кӯшиш мекунам ки монад, барои он ки рости гап ман то ҳамин ба пуррагӣ ҳамин ютубу эфиру ҳаминое намедонам. Кӯшиш мекунам ки сахранит кунам. Так, рекламаи бепул намекунед. Ана ҳамин рекламаи бепул, рақамҳои телефонитона нависед. Марҳамат, рекламаи бепул барои шумо. Беҳтарин агар кор кунед ширкати атомива. Так, Сарвиноз. Бале, Сарвиноз беҳад духтари активне. Так. Рости гап ман удалит карданам наметавонам, духтаро. Касе чизе хоҳад нависад, ман гуфти русо ки меня это нисколько не унижает, не оскорбляет. Ҳама уже мнение худаша гуфтагӣ, духтаро. Илтимос. Насиди, скажи детям, чтоб не бегали туда-сюда, чтоб не мешали мне. Акнун ин овозои кӯдакова бахшиши зиёд, духтарои азиз, кӯдакова мин давутоз ҳама дар хона, ҳозир таътил сар шудагӣ, таътили тобистона. Так, беҳад осон кор кардан дар компанияи атомӣ, беҳад осон. Манам ҳаматона дӯст медорам, духтарои азиз, ҳаматона, ба ҳаматон пешравӣ хоҳонам. Ман мисол ин хел вай структураи манба нест, кӯмак намекунам, ин структураи манба нест, намегӯем, духтаро. Анами эфир даромада рақамҳои телефониётона гузоред, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд нависанд, маҳсулот заказ карданӣ бошанд нависанд. Кӯмаки ман ана ҳамин.
реклама ан ҳамин барои шумо. Так, ман мехоҳам кор кунам ҳамроҳи шумо, фақат одам надорам. Биёед одама меёвем. Одам ёфтан ин душвор нест. Одам ана ҳамин хел тариқи ҳамин прямой эфир одам ёфтан мумкин. Эфири гузашта ана ҳамин Фариза спонсори ман, эфири гузашта 6 нафара ба фикрам аллакай регистратсия кардан. Ва фикр мекунам ки ин высокий показатель. Так, зани беҳтарин, мулоим гап. Саломат бошед, хоҳари азиз. Ман наметавонам ин хел дод зада гап задану ин хел это не мой конёк, гуфти русоки. Барои чӣ цитатаҳои русия бисёр мисол овардам, барои он ки ҳозир ҳамин хел замона шудагӣ ки бисёр ҳама ҳамин забони тоҷикии худамои забони ҳамин зебои забони модарӣ дорем, ҳамин русӣ кати омехта карда беҳад як аҷоиб кардагиян. Манам ҳамин бо омӯхта шудам. шумо метавонед ҳам Атомива кор кунед, ҳам Фаберлик ба кор кунед. Ин кор кардан барои худатон маҳсулот заказ кардан, ягон кас шумо ба ҳақ надорад ки монегарӣ кунад. Барои он ки Фаберликам Атомиам это интернет магазин. шумо ҳақ доред дар куҷое хоҳед маҳсулот харидорӣ мекунед. Ин гапи намешудагӣ рост вақташ ба моям мегуфтем ки мумкин не дута ҷова регистратсия шуда, лекин ин намешудагӣ, ин ҳама миф. Намешудагӣ гапҳо. Метавонед инҷавам кор кунед, унҷаваям кор кунед. Ман кори маркетинг, плана нағз мефаҳмам, фақат одам надорам. Беҳтарин кори маркетинг, плана нағз фаҳмед, беҳтарин нависед, рақамҳои телефонии ман банависед, ватсапи ман банависед, ҳамкорӣ мекунем. бовар кунед, як видеотона тамошо кардам, на беҳад маъқул шуден. тамошо дорум, шумо мегӯед келинам, шумо келини худтона доред. Бале хоҳари азиз, ман писари калоним уже баркамол аст, 23 сола, 24 ба мегузарад насиби иншоалло. Лекин дигар фарзандом ҳоло майда ҳастанд, барои он ки байни Рустам кати дугоником 14 сол фарқ дорад. хай ҳамин хел шуд. тақозои зиндагӣ кати ҳамин хел шуд, 14 сол фарқ дорад. Рустам қати Малика 17 сол фарқ дорад. Рустам аз Малика 17 сол калон аз духтарчаи хурдим. ана ҳамин хел духтаро. Келинам соли гузашта тӯй кардем. Ба наздикӣ биби мешавам, модарбузург мешавам. ба ҳамин хотир ба ҳаматон хоҳонам ҳамин рӯзои нағза. Келинам духтари беҳтарин аст. акун бахшиш берун аз мавзӯи имрӯза. духтари беҳтарин аст, тарбияи беҳтарин дорад. бачам бо савол буд ки бачатон чӣ хел ёфтагӣ келина, чӣ хел хуш кардагӣ. бачам худаш дида хуш кардагӣ. тӯи дугонаи Соҷидава дида, бачаи манам тӯй ба рафтагӣ буд, нав аз хизмат омадагӣ буд, тӯй ба рафтагӣ буд. ҳардуш якдигараша дида маҳқул кард. ман аз аввал мегуфтам ки касера дӯст доштӣ, амуна ман тува ойладор мекунам ҳамон кати. ҳеҷ вақт ман маҷбурӣ ягон кора намехостам барои фарзандам. мехостам ки фарзандам хушбахт бошад. худоро шукр, духтари ба одоба дӯст дошт. ана тӯй кардем ва ба ҳаматон хоҳонам ки ҳамин хел келинои нағз насибатон гардад. Соҷида беҳад духтари хуб, монанди духтари раднои худам ман дӯст медорам. ключ додан наметонам духтаро, ключ тамоман намефаҳмам. рости гап ина ман камтар ёд гирифтанам лозим. чӣ хел ключ диҳам, чӣ хел намефаҳмам духтаро. Настю умеешь ключ дать? ҳозир Настя мепурсам. ин Настя режиссёри ман, ин ҳамин чизои ман ба мефаҳмонад. Так, Золушкача савол додагӣ. ин савол ба ман ҷавоб додагӣ. видеоҳои мана тамошо кунед, ҳама саволотон ба ҷавоб мегиред. ба фикрам ки акнун ҳамин мавзӯъҳо уже не надо мусолить эту тему. ин мавзӯи расидан уже дар кор не. Так, муборак шавад, раҳмат. ки инҷода блогер. Так, ғариб духтар. ассалому алайкум. Рудо бобуча, шумо дуруст месаломатед? нағз раҳмат, худова шукр.
фарзандони Рӯстон шуморо ҳамчун модари ҳақиқӣ қабул доранд, мақсад мисли тоҷико? Бале, ҳамчун модар. уже сеюм рӯз маро чун модар садо мекарданд. Ман ягон каса маҷбур кардагӣ нестам. духтаро, як чиза донед, ки оиди фарзандони рӯсам, як чиза шумо бояд донед. Ман бисёр вақт ҳамин влогом ба гуфтагӣ ҳастам. Ин фарзандоя ягон чиз ба маҷбур кардан намешавад. Ман ҳаққу ҳуқуқи маҷбур кардан надорам. Якум, масалан, маҷбур карда модар гуфтан, модар садо кардан. Ин чизоя ҳамаша, ин чиз ҳамаш пункт дорад. вақте ки кӯдака мегирӣ аз ҳамин определённый мисол дом малютки ёки реабилитационный центр мешавад, дар ҳамон ҷо кӯдако меистанд муваққатан. вақте ки кӯдака мегирӣ, мо ҳамаи чиз ба як пачка қоғаз ба мо даст мемонем. як пачка қоғаз ба мо чанд пункт дорад, ҳамаша мехонем. маҷбурӣ ягон дина маҷбур кардан мумкини религиозни темаҳо мешавад. модар гуфта садо кардан маҷбурӣ не. кӯдак бояд худаш, ребёнок сам должен к этому прийти. мефаҳмед ҳамин чизоя? ин хел нест ки ту кӯдака маҷбур кунӣ як кора кунад, ё ки кӯдака ту чӣ хеле ки гуфтан фарзандоша хӯроки хӯрданӣ намедиҳад. ин гапҳои бесаводона, духтаро, ин гап тамоман ягон доираи, ягон рамкаи ягон вайба тоғрӣ намебиёд, ягон ҷова тоғрӣ намебиёд, ки ин хел бошад. ино дар зери назорати давлат ҳастанд. ман законный представителашон ҳастам, ино зери назорати давлат ба ҳастанд. ягон хел ин хел гапу кор нест, духтаро. албатта ҷанг мекунӣ, ягон кори ганда кунад, нодуруст кунад, фарзанди худатам ҷанг мекунӣ, мефаҳмонӣ? ҷанг мекунӣ албатта. ман агар ягон кас гӯяд, ки ман умуман фарзандома ҷанг накарда ба воя мерасонам, ман бовар намекунам. значит ин ягон одами ростгӯй нест, ростқавл нест. так, нависен, рақамҳои телефонитонро гузоред. так, кора мефаҳмонам. ана Сафия навиштагӣ, нависед духтаро ҳамин рақамҳои телефонӣ ва агар одам наёбем, ман метонам бал гирифта. бале, метонед нависед, ҳамин оиди ҳамин чизо нависед, ман пурра мефаҳмонам чӣ хел бояд. метавонед балам харидорӣ карда мешавад, духтаро. апа сайти маро як реклама Зайнаб Kids. марҳамат нависед, силкаи каналатона манба равон кунед, ватсапи манба равон кунед, хоҳарҷон. албатта мекунам, чува не. дастгирӣ мекунем, тим боли шумо агар нав сайтатона кушодагӣ бошед, дастгирӣ мекунем албатта. манам як вақтҳо амихел нав кушодагӣ будам каналама. соли 2020 ман канал кушодагӣ будам, духтаро. реклама мегирифтам, беҳад рекламаи бисёр гирифтем. ман аз бисёр блогерҳо реклама харидорӣ кардагӣ. так. так. ана михел салом, реклама чанд сум? реклама, духтаро, ҳаминҷа рақамҳои телефонитона монед. онҳое ки кор кофтанӣ ҳастанд, марҳамат, метавонед дар комментарияҳо рақамҳои телефонитона нависед, духтаро. ман удалид намекунам. онҳое ки аз ширкати атоми ҳастанд. маликуша, тихо тихо, пусть заходит. малика, хорошо, всё тихо. что случилось? ну всё тихо, она там была. Успокойся, у меня эфир. Что она хочет, Настя? Попить? Все, тихо, у меня эфир. Она Михаил духтаро. Она Маликаям гирияю нолакати дар омада омад. Апаҷон ба ҳамун занҳои бечора шавараш. Так. Ва алейкум салом. ойлик ба бале, ман ойлик ба гузаштам, хоҳари азиз. ҳар ҳафта дар як ҳафта як маротиба степ маҳкам карда истодам ҳозир. худово шукр, ойлик ба гузаштам. так. ана Михаил духтаро, Сарвиноз номаш, не духтаре ки ғариб буд, Твер буд, Сарвиноз номаш буд. Маликуша Михаил Эркатой. ин аз ҳама фарзанди хурдим, ин беҳад эрка. так, апаҷон ҷавоб дед. так.
бале ҳамин Шоҳрух теҷе ба фикрам хиёлшон кори дунёи осонай инҷа Россия. Бале ин Россия ва духтаро ягон пул катию чиз кати ягон чиз гапзанон кардану договор кардан намешавад. Ин мегӯям ку онҳое ки фикр мекунанд ки Россия ва пул кати чиз кати договор мекунӣ ин як фикрои бесаводона. Россия ва ягон чиз пул кати намешавад договор кардан. Ҳозир ман телефона аш татиф мегирам барои он ки неудобно барои ман. Ҳозир саволотон ба ҷавоб медиҳам духтаро. Камтарак акнун дар бораи кор маълумот додам. Онҳое ки номнавис шудани ҳастанд як бори дигар такрор мекунам. Нависед дар рақамҳои телефони ман мефаҳмонам. Пагоҳ духтаро агар насиб бошад пагоҳ ҳам ҳаракат мекунам эфир кунам. Пагоҳ гулои шинондагима нишон медиҳам. тамошо мекунед беҳад гулои зебо шинондам дина. Так, ман Тоҷикистон ба бошад духтаро аллакай Тоҷикистон ба иҷозатномаи гирифтагӣ дар рӯзҳои наздик кушода мешавад. Рудоба буча шумо аз куҷои Ашт? Ман аз худи деҳаи Ашт ҳастам. Зодаи Аштзамин ҳастам ман. Ва фахр мекунам ки ман як духтари қишлоқи Россия омада забони русия ёд гирифта михел званияи модари беҳтарина гирифтам дар ҳамин Россия байни русо ва тавонистам ҳамина. Барои ман ҳамин басанда дар зиндагии ман духтаро. ман модари муваффақ ҳастам. Худова шукр мекунам ки фарзандои бутарбия дорам. Барои зан чӣ? Ҳамин фарзанд. Асос фарзанд давомдиҳандаи ҳаёти мо. Так, матушка земля. Апа шумо аввал русия медонистен. Бале ман гуфтагӣ будам эфири гузаштава ки падару модари ман муаллим ҳастанд, педагог ҳастанд духтаро. Бобою бибии ман ҳам муаллим буданд. Ман седьмое поколение муаллимо. 7 фамилияи ман муаллим буданд. Падару модарам зиёда аз 30 сол Россиява муаллим шуда кор кардаанд. Падарам то ҳол кор мекунанд барои он ки фанатики ҳамин сахти корашон ҳастанд. Беҳад корашона дӯст медоранд. Ин барои зиндагишон вазнин будан не. Просто корашона дӯст медоранд. Ва ҳамин давраҳои хурдсоли мова модарам моя маҷбур мекарданд ки мо китоб хонем, китоби русӣ хонем. Телефони беззвучно мекунам ки маҷбур мекарданд 2 саҳифагӣ китоби русӣ хонем. Ҳамин сказкаҳои Андерсен, Пушкин, анамихел китобҳое мехондему. Баъд барои модарам маънидод мекардем. Баъд иҷозат медоданд ки кӯча бироем бозӣ кунем. Намихел вай вақто гаджето набуд, ин чизо набуд, амихел ёд гирифтагӣ. Ассалому алейкум. Если можно по русскому языку объясняйте, пожалуйста. Я узбечка, я в России работаю. На русском языке объяснять мархабо написано. Вы можете написать на мой WhatsApp, я вам все досконально объясню. А сейчас пока на первое время я вам объясню так. Смотрите, когда вы регистрируетесь в компанию Atomi, у вас, смотрите, первым делом мы вас регистрируем. Сейчас я вам найду. Так, смотрите. Настюш, вот это убери, пожалуйста, чтобы мне не мешало. На первое время мы вас регистрируем. Вот вы вас зарегистрировали. Вы приводите 2 людей. 2 человека привели, да? Левая ветка и правая ветка. Зарегистрировали их. И вот эти вот 2 человека, допустим, Азиза и Анора, да? Вы привели Азиза и Анору, своих подружек, и они привели еще по 2 человека. Вот так вот вы строите свою ветку, то есть свою команду. Вот так вот легко и просто. Еще, чтобы поглубже вам объяснить, вы можете мне написать на WhatsApp, я вам все объясню. Так что мы можем и на узбекском языке вам объяснить, то есть группа у нас есть, узбекская группа, и русская группа есть. Так что можете писать нам, мы все вам объясним насчет работы. И баллы делать здесь не заставляют. Один раз сделали балл на 2000 рублей, и все, вы можете полгода ничего не делая, отдыхать, просто строить свою команду, свои вот эти ветки укреплять, и все. Михаил, дар Америка бо кӯдак кард чӣ кор кард? Нафаҳмидам. Рубль дар коргари Atomi 2000 рубль. Тихо, Малика. Так.
апаи садоқат ман духтаро ҳамин аскар билад накунем, ягон каса ҳамин рӯжаю ҳамин хеле гапо чӣ дар кор. Так ман хонда комментарияҳои шуморо ҷавоб метиҳам, мегӯям шумо як гапҳои бемаънӣ навиштагед. Таджичка готовит номи каналтон ҳуапаҷон 2000 коргар мешавед, нависед дар номерои ман. Суол мешавад бачааш дуда. Спасибо большое. Будьте здоровы, пишите. Марҳабо навиштагӣ. Шаҳноза Насирова. Апа салом, манам кор кардан мехоҳам. Марҳамат хоҳари азиз, нависед кор мекунем, якҷоя кор мекунем, фаъолият мекунем, барои шумо кӯмак мекунем. Так салом духтаро, кор дар компания Атоми +7 ин рақамҳои телефонишона гуфтан хоҳари мо. Духтарои азиз, ҳозир ман эфира ба охир мерасонам. Аллакай 36 дақиқа шуд ва кӯшиш мекунам ки ҳамин эфирам сахранид шавад. Оиди кор метавонед ба комментария нависед. Рақамҳои телефонима закреплено мекунам. Марҳамат нависед. Так. Не, ман хафа намешавам. Фаҳмидам хоҳарҷон. Так, асоя Мавлуда нависед духтаро ба касе савол ҷавобаш дар рӯзи қиёмат. Бале, бале, манам ҳамфикри шумо ҳастам. Теҷеке навиштагӣ. Ҳамин хел духтарои азиз, инам Малика омад. Оҳиста оҳиста фарзандо ҳамаш омада истодан. Ҳасанҷон дар омад, Настя ҳаминҷа. Остальные играют на улице? Нет, на улице все дома. Все зашли? Кӯдакои берун буровардагӣ будам. То ки ҳамин овозашон беҳад баланд, ман ба халал нарасонам гуфтагӣ будам. Аллакай ҳамаш дар омадааст. Духтарои азиз, эфири имрӯза мо ба охир мерасонем. Духтаро, ман ҳозир кӯшиш мекунам ки сахранид кунам эфира. Баъд чӣ камбудӣ бошад нависед ҳамин оиди эфири имрӯза. Ман кӯшиш мекунам ки исправит кунам ҳамин камбудиҳоя. Пагоҳ бо эфир мекунем духтаро. Ба ҳаматон рӯзи нағз хоҳонам. Так, ҳозир бо як саволи дига ҳамкорӣ бо Пердоба. Масъалаи корба хоҳарҷон ман гуфтам, масъалаи корба нависед, ба ватсапи ман нависед, мефаҳмонам. Так, дар ҳамин эфиро мо тоҷику карта мондагӣ билет мефурӯшем. Марҳамат фурӯшед билетотона. Чизе хоҳиш дошта бошед, фақат ҳамин суханои қабеҳ, якдигара аскарблят кардан, таъна задан, маломат кардан дар кор нест. Ҳамин чиз дар кор нест. Мо просто ҳамин ваи худамоя, миллати худамоя ҳамикати пас мекунем дар ҳамин ютуб баромада ҳамин хел гапоя гап зада. хайр духтаро, эфири имрӯза мо ба охир мерасонем. То наворҳои оянда, то эфирҳои оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад. Оиди кор ба ватсапи ман нависед. Завершить трансляцию.